меҳринисо хонандаи синфи ҳафтум аст. ӯро ба китобхонӣ касе маҷбур намекунад, вале ҳар сонияи холигиашро дар китобхона ва мутолиаи асарҳои гуногун сипарӣ менамояд. ба китобхонӣ аз хурдӣ машғул будааст ва ин шуғли доимиаш гаштааст, вале шавқи ӯро боз ҳам ба китоб озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст бештар намудаву акнун меҳринисо барои ширкат дар озмуни мазкур омодагӣ мегирад. озмуни фуруғи субҳи доноӣ беҳтарин озмуне аст ки барои савияи дониши мо хонандагонро баланд намуда баргузор мегардад. ман орзу дорам ки дар фуруғи субҳи доноӣ иштирок намоям. зиёда аз 90 асари бадеиро аз худ намудам. мехоҳам ки то чанд ин асарҳоро зиёд намудан гирам. бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, такмили захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ миёни аҳолии кишвар бо фармон ва сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз моҳи феврал то моҳи декабри соли 2020 озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст баргузор карда мешавад. хароҷоти марбут ба ташкил ва баргузории даври ҷамъбастии озмун 1 646 400 сомониро ташкил медиҳад. озмун аз 4 давр иборат буда, даври якум моҳи апрел дар муассисаҳои таълимӣ, ташкилоту муассисаҳои деҳот ва шаҳрак, даври дуюм моҳи июн дар маркази ноҳия ва шаҳрҳо, даври сеюм нимаи дуюми моҳи сентябр дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо ва шаҳри Душанбе доир мегардад. даври чорум бошад ҷумҳуриявӣ буда, ғолибони даври сеюм то 10 декабр дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии Тоҷикистон рақобат мекунанд. мувофиқи низомномаи озмун иштирокчиён ба 3 гурӯҳ ҷудо мегарданд: тарбиятгирандагон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ, хонандагон ва донишҷӯёни таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ. баъд аз муассисаҳои таҳсилоти касбӣ, магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо, калонсолон ва дигар намояндагони касбу кори гуногун метавонанд ки дар озмун ширкат намоянд. озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст дар ҳақиқат ҳам хеле таъсири хуб расонид ва имрӯзҳо ҳамарӯза зиёда аз 100 нафар ба китобхонаи миллии Тоҷикистон аъзо мешаванд ва ҳамарӯза аз китобхонаи миллии Тоҷикистон аз 2,5 то 3,000 хонандагон аз толорҳои хониш истифода менамоянд. озмун аз рӯи 5 номинатсия адабиёти классикӣ, адабиёти муосир, адабиёти бачагона, адабиёти ҷаҳон ва шоирӣ баргузор карда мешавад. иштирокчӣ дар интихоб, хондан ва аз худ кардани осори адибон ва адабиёт озод аст. дар вақти баҳогузорӣ ва холгузорӣ ба маҳорати хондан ва аз худ кардани додталаб бартарӣ дода мешавад. аз ҷониби ҳайати ҳакамон ба иштирокчӣ барои аъзои фаъоли китобхона будан ва ба ҳунари нақлу оҳанги қироати ӯ низ хол дода мешавад. ба мавзӯъҳои ватану ватандӯстӣ, ваҳдату якпорчагии Тоҷикистон, тавсифи ғояҳои истиқлолияту озодӣ, инъикоси саҳми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат дар таҳкими давлатдории миллӣ, мавзӯи об ҳамчун сарчашмаи ҳаёт, инсондӯстӣ, хайру саховат, накӯкорӣ, васфи ҷашнҳои Наврӯз, Меҳрибон сада, ишқи поки инсонӣ, эҳсонкорӣ, дӯстию бародарӣ, сулҳу субот бартарӣ дода мешавад. طبق همین نظامنامه فروغ سوپی دانایی کتاب است. کتاب‌های توصیه شده را پیشنهاد کردگی الکی در نمایش گذاشته شده اند. تالارهای خوانش نیز آماده هستند و خوانندگان دانشجویان و شخصانی که دکتران علم هستند و اسپیرانت‌ها هستند، خود شخصان تاجیکستان آماده استفاده کنند از این تالار. ба ғолибони озмун ҷоизаҳо аз рӯи 4 гурӯҳ ва 5 номинатсия муқаррар гардидааст. барои дарёфти шоҳҷоиза додталабоне метавонанд иштирок намоянд, ки дар даври ҷумҳуриявӣ аз рӯи номинатсияҳои пешниҳодшуда ҷойи аввалро сазовор гардидаанд. шоҳҷоиза ба иштирокчие дода мешавад, ки аз 4 номинатсия беш аз 70% осори назмию насрро мутолиа ва ҳифз намудааст. маблағи шоҳҷоиза 60,000 сомонӣ муқаррар гардидаасту иштирокчиёни даври чорум бо диплом сарфароз гардонида мешаванд. مورد با ذکر خاص است که در 4 نومیناسیون سال 2019 13 نفر غالب آمده باشد. طبق نظامنامه نو از هر یک نومیناسیون برای هر 3 گروه اشتراکچیان 6 نفری صاحب جایزه می‌گردند. ғолибони даври якум, дуюм, сеюми озмун ва омӯзгорони онҳо аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо ва ташкилотҳо ба таври моддию маънавӣ ҳавасманд гардонида мешаванд. омӯзгороне ки шогирдони онҳо дар даври чоруми озмун сазовори ҷойҳои намоён мегарданд, бо нишони ифтихорӣ алочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, алочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз карда мешаванд. ёдовар мешавем, ки соли гузашта дар озмуни мазкур шоҳҷоизаро бунёд раҳнамо соҳиб гашт.